бахшида бо озмуни ҷумҳуриявӣ тоҷикон оинаи таърихи миллат дар дораи чорабиниҳои шӯъбаи маорифи ноҳияи восеъ ҳамоиши илмӣ назариявӣ таҳти унвони сайри таърих аз намоиши китобҳо ва нигораҳои таърихӣ осорхонаи назди мактаби рақами 8 деҳаи ғелот оғоз гардид. Ин бозҷофтҳо ки таърихи зиёда аз 3000 сола доранд аз деҳаи ғелот деҳоти ба номи худоё раҷабов ноҳияи восеъ ёфт шуда дар китоби тоҷикон сабт гардидаанд. ба ҷаҳониён умуман ба аҳли илм ро водор сохт ки онҳо бидонанд ки тоҷик аз куҷо ин миллат сарчашма мегирад, кадом процессҳои тараққиёту чор асар гузарондааст ва забони ин дар заминаи кадом заминҳо пайдо шудааст ва дорои чӣ гуна таъриху чӣ гуна фарҳанг аст. Инро ба ҷаҳониён бо далелҳои таърихӣ, бо далелҳои раднашавандаи таърих, ба воқеияти таърих мешиносонад. баъди анҷоми намоиши сайри таърих қисмати дигари чорабинӣ бахши назариявии ҳамоиш дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 бо иштироки директорини муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорони фанҳои таърих ва довталабони озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат доир гардид. дар маърузаи мудири шӯъбаи маорифи ноҳияи восеъ оиди иҷрои амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва омодагиҳои маорифчиёни ноҳия барои дар сатҳи баланд баргузор намудани даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат таъкид гардид. сипас довталабони даври мактабии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат аз деҳоти ба номи рӯдакӣ бо тайёрии комил аз саҳифаҳои рангини зиндагинома ва давраҳои фаъолияти меҳнатии академик Бобоҷон Ғафуров ва саҳифаҳои китоби тоҷикон назди устодон баромад карда нишон доданд ки онҳо дар ин самт аллакай маълумоти хуб доранд ва барои иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат омодагии ҷиддӣ дидаанд. ин озмун ман гумон мекунам ҳамчун омӯзгор ки ҳисси ифтихори миллии хонандаи моро, насли ҷавони моро бедор мекунад ва онро минбаъд дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, худогоҳӣ ва дӯст доштани марзу буми бобоӣ тарбия менамояд. дар қисмати ҷанббастии ҳамоиш ҷонишини раиси ноҳияи восеъ барои дар сатҳи баланд баргузор намудани даври ноҳиявии озмуни тоҷикон оинаи таърихи миллат қайд намуданд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи восеъ барои ғолиби даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат маблағи 15 000 сомонӣ пул ҷудо намудааст. ҳамоиши мазкур бо қадрдонии иштирокчиёни фаъоли чорабинӣ анҷом ёфт. гузориши хоҷа назриев, худоиназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.